саломи махсус ба онҳое ки моро тамошо доред. Саломи гарму ҷӯшон аз ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд, Хуҷанди Бостонӣ ва асос аз дохили муассисаи давлатии Кохи фарҳанги ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Дӯстон, ин ҷо омадани мо имрӯз беҳуда нест. Санад дар тақвим 10 май аст ва мас анамин рӯз консерти навбатии сарояндаи шинохтаи кишвар, дӯсти азизи мо, яке аз аввалин сарояндаҳое ки ба қатори миллион никоҳ дохил мешавад. Яъне ки яке аз аввалин сарояндаҳое ки клиптаронаҳояш дар YouTube миллионҳо просмотрро ба даст оварда буданд. Фараҳман Каримов, ман фикр мекунам ки шумо хуб мешиносед ва пеш аз оне ки ман исму шарафашро вирди забон орам дарк кардед. Дӯстон, имрӯз омадани мо мақсад намоиш додан аз рафти барномаи консерти аст ки дар консерти Фараҳман Каримов чӣ навигарӣ аст, чӣ дигаргунӣ аст, чӣ пешравӣ аст, чӣ ҷиҳатҳои фарқкунанда дорад. Мо хостем ки ин ҳамаро имрӯз порча порча бошад ҳам ба шумо нишон диҳем. Дӯстони азиз, мо ба шумо тамошои хушро таманно мекунем. Ба Фараҳман Каримов омад, муваффақият ва ҳаракат мекунем ки бо онҳое ки имрӯз баромад мекунанд ё бо онҳое ки барои ин консерт саҳмашонро гузоштанд, ҳаракат мекунем ки кам кам ҳамсӯҳбат шавем. Саломат бошед. азизони меҳмондар, дар каломи шуморо ба шоу консерти Фараҳман Каримов тақдим унвони салом дӯстон, анакнун 1 дақиқа вақти шуморо мегирам. Бояд қайд намоям ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон International аст. ин бонк бахшида ба 25-солагии хеш аксияи бурнок 2025-ро оғоз мекунад. интиқоли пулиро танҳо аз Имон International қабул кунед. барои ҳар як 500 сомони интиқоли пулӣ соҳиби як ID гардед ва иштирокчии аксия шавед. имконияти ба даст овардани яке аз мошинҳои электронии BYD E2 ва мукофотпулии ҳар моҳаро аз даст надиҳед. Имон International, дӯсти молиявии шумо. How would you say like my love in Persian? Azizam. Аслан, бед я оғош гирем мана ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Кадом консертҳое ки баргузор мегардад дар шаҳри Хуҷанд, Парвизҷон ҳамаҷа баромад мекунад. Ба гуфти гапҳо худат ба пои худат омадӣ. Ассалому алайкум ҳаматона. Рости ка вайн последнее время Маҳмудхон Аҳрорӣ метавсиягӣ шудиям. Куҷо наравам, ага худи вай бо ин апуштан мебиём. Барои ҳамин Лекин имрӯз апешат омадама? имрӯз апешам омадан. Раҳмати калом шумо. Саломат бошед. Хайрат ҳамин Аҳрорӣ ҳаян ки консертҳои ҳофизо аз студии Муҳаммад пештар шумо мебинтон. Барои ҳамин лайк монда дастгирӣ кардан аз хотиратон набурад. Саломат. Парвизҷон имрӯз хизмат бемӣ худохоҳад? Худохоҳад ман имрӯз сари ошторанда ошкадоси амозӣ. Баракаёд. Намак овардем мо ҳам ҳамроҳ шавем. ҳамаи тамошобинои шумо даъват мекунем. Ош бошед. Ино яке аз парикмахирои беҳтарин. Исоҷон, Фараҳман ду ҷумла ягон чи? Ассалому алайкум аввало бинандагони азиз. Имрӯз консерти Фараҳман Каримов буд. Барои мо прическа даъват карданд. Акун баргузор мегардад. Даъват кардагӣ барои прическа, барои стилашонро сохтан. Стилашонро сохтем. ҳозир худо хоҳад консертшон сар мешавад иншоалло. Яъне ки ороишоти мӯи Фараҳман Каримов имрӯз меҳнати шумо, заҳмати шумо, дасти шумо. Саломат бошед. Безор ки ҳамеша дар хуллаҳои баланд бошеду нархҳои ҳамин прическа арзонтар шуда истад. Саломат бошед. Муваффақият. Рафтем. Ассалому алайкум. Темурҷон ака, чӣ хел шумо? Саломат. Имрӯз маҷбур ҳама интервю доданда. Гап нест. Тавассути шумоям. Гап нест. Хуб, нақшаи барномаи консерти имрӯза чӣ навигари аст? Чӣ дигаргунӣ аз дигар консертҳо? Акнун мо ҳаракат кардем ки як чизои яъне консертро ҳам ба як сужаи муайян кунем, яъне табдил диҳем. ҳар як сурудомо дар дарунаш сюжет дорад. ҳофиз ҳам дар даруни ҳамин
суруди худ ҳамчун ҳунарманд, ҳамчун актёр нақш бозӣ мекунад, нақш меофарад. Яъне ҳаракат кардем ки сурудҳои мо паси ҳам як маънӣ диҳад. Дар ҳар як нуқтаҳо, дар баъди ҳар як сурудҳо паузаҳои махсус надидему, ҳамаша мехӣ кардем ки яку якбора давом диҳад. мо гуфтем пеши Фараҳманд мерем, лекин то Фараҳманд чанд нафар ки рӯбарӯ шудем, хай рафта мегирем. Акмалҷон Розиқов, шумо маҷбур имрӯз интервю додан ба. Ассалому алайкум. Маҳмудхон, шумо назмед? мо гуфтем ҳамин сужаи консерти Фараҳманда бестоп сиёмка кунем. Стоп накардошем, чунки дигар наворҳо ва дигар консертҳо стоп не, имрӯз стоп не. Ако чӣ хел шумо? Ман алҳамдулилло зӯр, шумо назм Маҳмудхон, саломатон назм. Чандта камера ки сиёмка мешад имрӯз? Яъне навори ки мешад 8та. Як сеансаш 8та, дуюк сеансаш 8та. Дигар консертҳо чандтаи камера? 3та, 4та. Чун барои Фараҳманд 8та? Фараҳманҷо асобине ки ҳама дигар карки сиёмка на ҳам. Яки маблағиша зиёд пардохт чӣ хел? Яки мо асамно маблағ намегӯем, мо качество коро мегӯем, сифат. Сифат. Ҳама бояд кори худашро нақсар, хубтар донадага, кор зӯд мешад. Қабул. Саволи асосӣ кай рӯи экран меборад консерти Фараҳманд Каримов? Худохоҳад ба наздикӣ. Масалан баъд як моҳ бошад, ду моҳ бошад, ё фалон рӯзи муайян ҳастми ё не? Рӯзи муайяна худохоҳад аниқ кадосем, иншаалло эълон мекунем. Ба тариқи интернет сетсето ҳамаш эълон куда сахт вай мешад, эълони калон мешад. Нав дина акод санати Озода Нурсаида сиёмкаша ондим, ба вай ба сар шавем, сони инро ба сар. Шумо консерти Озода Нурсаидове сиёмка кардед, яъне Да, гурӯҳи шумо гурӯҳи Маҳмад Production консерти Озода Нурсаида сиёмка кард. ба маблағи? Заказ шуд. Ба маблағ обязательно. Ба маблағи? Яку ба маблағише, яку сони нигоҳ шумо худатон шки нафаҳмадаеше. Саломат бошед. Аз муваффақияти шумо, пешравии шумо албатта мо хурсанд. Ҳозир мана қаҳрамони асосии консерт гузар дорад, чунки ин серкор, ина фаҳмидан мумкин. Ҳозир мо вақт пайдо мекунем барои суҳбат кардан. Аком муваффақият. Раҳмат додарам. 8та камера хурсанд шудем. Саломат бошед. 16та шавад дар консертҳо. Раҳмат, саломат бошед. Акмалҷон Розиқов буданд, роҳбари гурӯҳи Муҳаммад Production. Ҳамин хел? Гурӯҳи наворбардории Муҳаммад Production. Муваффақият. Камераҳо моям як дастгирӣ када истед. Саломат бошед. Хуб. Ассалому алайкум. Чо кадосид инҷа? Консерти Фараҳманд Каримов омаде. Даъват кардм ё ҳам то омди? Рост шуд? Даъват. Чӣ гуфта даъват кард? Дӯст, бародар дар тӯи маъракаҳо якҷо мерем. Саломат бошед. Роҳӣ Яке аз ҳастем. барандаҳои беҳтарини Хуҷанд ин нафарам. Саломат бошед дӯсти азизам. Сурудам мехонед? Мебад. Кӯшиш мекунам. Наворҳои оянда ва майнаш ба Худохоҳ. Фараҳманд Ам- чӣ таманниё? Фараҳманд Каримов ки воқеан як ҳунарманди ҷавон аст ва новобаста ба сину сол ба ҷавонии худ аллакай дар дилу дидаи мардум Хуб. як ҷойгоҳи махсуси худаша дорад. Хуб, агар хато накунам Фараҳманд ҳозир ҳаминҷа ворид шуд. ба фикрам барои мо иҷозат ҳаст барои ворид шудан рафтем. Ассалому алайкум. Ин ёрдамчии Фараҳманд аст шумо ба фикрам? Бале. Чанд пул маош мегиред? Бепул. Маълум худаш. Ассалому алайкум. Гуфтам ба маҷбурман. Фараҳмандҷон чӣ хел шумо? Саломатам. Баландгоие ки ман қади баландатон ва худатон монед. Раҳмат. Метонем як 2 дақиқа 3 дақиқа як 6 та суҳбат кунем? Чӣ хел тайёриҳо? Зӯр, раҳмат. Аз ҳама муҳимаш таъби Фараҳманд чӣ хел? Таъби Фараҳманд худо ба шукр болида. Шукри мухлисо, шукри азизо, шукри ёру дӯстое ки дар гирду атрофи мо ҳастану ҳамин хел консертта ташкил кардан. Худо хоҳад дар сатҳи баланд мегузорад. Иншоаллоҳ мухлисо як рӯҳу болида хотирӣ як илҳоми нав гирифта мераванд худо хоҳад аз ҳамин консерт. Иншоаллоҳ. Яъне ин ташкилотчии консерт худатон не? Ташкилотчии консерт акои азизи мо Акмалхоҷа Розиқов, студияи Муҳаммад, бале ҳама бо дастгирии акои азизи мо. Мана худоро шукр. Имиҷова ки кӯмак расонд ё ҳамаш Имиҷо хай режиссёр мана бо акои бо Акмалако шукри худо ҳам мана маслиҳат карда як дизайн карда як либосҳо интихоб кардем. ин ороишотҳо вазнин немед мабодо вақти консерт
акун вазнинам бошад барои мухлисо чанд соли либос иваз мешавад? 6 либоса? либос дар як концерт? мо дар озме бидед дар мо аллакай дар давоми вай дар саҳна мо аллакай баъзе дигаргуниҳо мешад оз тамошо кунед. Фараҳманд якчи ҳамин концерти Фараҳманд аз дигар концертҳо фарқ дорад ё не? Ман фикр мекунам албатта дорад, барои чӣ не. Ин як услуби нав, гуфти рӯзҳо стили нав, як пешниҳоди нав бо тарзу услуби замонавӣ мо пешниҳод кардем. Ман фикр мекунам ин концертда касе тамошо кунад иншоаллоҳ баъд хулоси худашро мебарад. Аз концертҳои пешинаи худашам фарқ? Ба албатта бисёр фарқ дорад. Чанд вақт тайёрӣ дидед? 2 моҳ шуда? 2 моҳ зиёдтар. 2 моҳ фақат қисми эҷодию қисми тайёрӣ гӯем. Бале. Агар мо тайёр кардани сурудҳоро Аллакай 6 моҳ. буданд нафароне ки дар баробари дастгирӣ кардан, дар баробари дасти кӯмак дароз кардан, гуфташонро иҷро намекарданд ё ба гуфти рӯзҳо падвадид мекарданд. Буданд ҳамин гуна инсон? Медонед, вақте ки одам чӣ дар зиндагӣ ва чӣ дар дигар ҳолатҳо ба як ҳолати ногувор меафтад, ин ба ягон шахси алоҳида дахл надорад. Умуман дар зиндагӣ вақте ки инсон камтар ҳамин гуфти корош безеб мешад ку, баъзе касо хурсанд мешаванд. ана хеле чизҳо ҳаст. Шукри худованд, мана акоҳои мо, ёру бародарои мо ҳама дар бари мо истода дастгирӣ кардан. Шукр ки ана имрӯз мо дар сатҳи баланд тайёр кардем. Иншоаллоҳ дар сатҳи баланд пешкаш мешавад. Баъзе пешпо диҳо буда ако Акмалҷон. Баъзе буд хай ҳаволаш ба худо. Мо бо ин бо табассум менигарем. Хайр расидан нарасидан акун худованд дар боло ҳама нигоҳ дорад. Иншоаллоҳ ки мо ба ин чизҳо аҳамият намедиҳем. Ҳамаш зӯр гуфти худомо. бисёр боз зӯртар шавад. Раҳмат. Худомо саломат бошед. Вақтатон чӣ хест? Савол Сар мекунем соат не. ҳаминам соата муайян. Ай аллакай ва. қабул. Акмалҷонако инҷо гуфтаанд ки концерт сар. Лекин ҳоло ман фикр мекунам бо фурсат мешавад. Аллоҳ акбар. Ассалому алайкум. Бародари гиромӣ ассалому Гуфтам ба мо маҷбур. Ака чӣ хеш шумо? Саломатон аст. Имрӯз концерти Фараҳманда ҳама маҷбур интервю додам ба. Афсус дӯсти азизи мо. Ака чӣ хеш шумо? Шукр. Дарун дароим ҷа оз. Бо назм меша. Хуш омадед. Саломат бошед. Аз омадани шумо албатта хурсанд мо. Миннатдор ҳастем аз шумо, саломат бошед. Охирон концерте ки дар Хуҷанд буду шумо ба ҳайси баранда иштирок кардед, агар хато накунам концерти Рустам буда? Бале, дар ҳамин толор буд. Дар ҳамин толор. Чанд сол шуд? Хато накунам 12 сол шуд, 10 сол шуд. Намедонам, дар хотирам нест. Хеле вақт гузашт. Хеле вақт гузашт. Беҳтарин имрӯз бо даъвати Фараҳманд дар концерти Фараҳманд. Бале, даъват кардан имрӯз мо не гуфта наметонем, зеро ки ҳунармандон вақте ки даъват мекунанд, мо бояд барои дастгирии ҳамдигар ҳамеша талош мекунем, бояд ки биёем барои чи. Гарчанде ки дар онҷо барнома доштам, гуфтам хай бошад, барои чи намебием. Беҳтарин имрӯз ба ҳайси баранда ё ин ки нақшофари ҳам аст, чунки медонам ки шумо ҳам баранда, ҳам актёр, ҳамаш. Инҷо ба ҳайси баранда, ба ҳайси актёрам низ ҳастем ва баъзе як-ду саҳна ҳаст. Худатон дар концерт мебинед, баъдан тамошо мекунед, ба фикр мекунам инҷа баъд меге ки аз уҳдаи кор баромадем, набаромадем. Ҳамин мувофиқат кардан бо Фараҳманд мушкил нашуди масъалаи молиявиш? Бисёр як саволи бисёр ҷолиб аст вақте дар бораи молиявӣ гап бизада. Ин масъаларо дигар кас бо ман суҳбат кард ва гуфт ки Хуҷанд рафтан дар кор аст. Ман гуфтам бошад, ина мо бо як нафари дигар аллакай ҳал карда ин масъала ягон проблема нест, ҳал аст ҳамаш. Чун концерт ду бастги аст, ба шумо энергии ду карта мехоҳем. Саломат бошед. Муваффақият. Асаф. Саломат Сипос ба шумо. Саломат бошед. Микрофонро мегирем ва стоп намекунем, камераро намекушем, ҳам ту вай тарафо мегузарем, чунки инҷо хоҳари азизу олиқадри ман. دیر از خودم گفتم که محمود خان نبیاد نه به من البته که نمیشود. این کانسرت رو می بیادین منم براحت مثل شما شینم مثلا هر دمون بیایم مالو چخچخ کنیم مثلا داره محکم نکردن خیلی هیچ گپ نیست چی خیلی شما من چه عجیبات برای چی عجیب چون که هوای بینید آسمان بینید
آفتاب ببینید. شکر میکنیم که امروز خستیم و اپای کار شده برآمده آمدیم. کنسرت فرهمند جان به یک تا خودم همراه محمود خان چقدر نقص نیمی. چرا دیگر رو کنی؟ دیگر رو راستی که اکو سناری فرهمند جان که این کنسرت خودشون قطعی همراهی تیمور جان سلطانوف تیار کردگی با رژیسوری همین کنسرت همینجا با یک تا خودی من دیدم. یک تا خودی من عموما فرمت دیگه خیل کتی عموما دیگه خیل برآمد کتی یک گلباری فانتاستیکه ولی البته همشه نمیکشم یک فانتاستیکی شده میبرم من بود معجزه образи нав, сахнаи нав, идеи ایده نه البته دیگر کنسرتون نبود. نه برای همین من باوری دارم که امروز کنسرتی یک عجایبی ناتکراری یک خوشروی میگذارد. الهه میگنم باشه. شما سلامت موفقیت، باشید. образои нав, саҳнаҳои нав, идеяҳои нав бизор ки писанди тамошобинон гардад. البته من بخوام سلامت باشید. خب الان ба саҳна меравем чунки пас аз чанд лаҳзаи дигар Фарахманд ниҳоятан ба саҳна мебурад ва консерт оғоз мешавад. рафтем. میکنیم پیش ما عزیزای امروز کنسرت ما به خصوص خداوند یک با طرز اسلوب نو پیشکش شما می شود. تماشا از شما، برآمد از ما و خلاصه از شما. آغاز میکنیم. بیارم شبی روزه که من یاری نمیکنم Ассалому алейкум дӯстон, ассалому алейкум хуҷанди қанд. Хуш омадед. Нури деда Тоҷбар сармо расман оғоз мекунем. Барои худатон як қарсаки ҷигари занед хоҳиш мекунам. Саломат бошед. Хуб, ман худамро шинос намекунам, ҳамтун мегӯям нои ман Макс. Аз дидори ҳама шумо бениҳоят хушҳол ҳастам. Имрӯз мо бояд хурсандӣ кунем дар ҳамин толор. Бо ҳам рақс мекунем. با فرهمند سرود دارنا یک جو زمزمه میکنیم. او یک
сурда як ҷо месароем ба фикри шумо ҳамин шахс ки бо қаршакҳои шумо ғолиҷон Юсупов. این کنسرت همگی 2 ساعت بشه لیکن تردد و تشویش و تیاری و مشقت هایی که دارد پس این پرده بسیار از مخلصان نمیدونن زیاده از 2-3 ماه حتی سالها میرود که برای همین کنسرت ما برپا کنیم برای همین یک کفکوی بلند برای آنهایی که این برنامه روی равати калом акоғолиҷон як қарсаки баланди дига хушандеш акои азизам ба ташаккури зиёд хуш омадед акаҷон хуш омад муваффақият раҳмат мандан деяй ҳавои макроси афридисти якта патата мекунам пататаку фаҳмидини афридист зӯр буд зӯр мемонад ман афридиста одамам фаҳмидини шумо молодец ҳастед чӯ ҷавонкас бо ҳайми як бор истед шумо кӣ аз куҷо омадед чӣ кор мекунед инҷа туро нашинохтиме не охи кӣ шумо ман фирӯз мастонович мана ҳама мешиносад шумо ин касро мешиносед ту инҷода афридисту як касе хайр ишку мана пат накун ҳар як татои тандаги ки ман пешвай патанда ту профта ой аста гирман нигоҳ кун ҳамин мороженое оригиналро шуда хӯрдагини мороженое мороженое ҳама мо хӯрдаги ҳама вай мороженчаҳои ту хӯрдаги аксар вай морожена невай вай мороженое оригиналанда шири оригинала чай ман худам гова қапида шири шаклашида морожена мепухтам фаҳмидини вай морожена буд азои шумо ҳамаш химикат фаҳмидини китайский аддаррахми фарахман каримов дилрабо марҳабо сабзина барраш барома охрана куҷоро нигоҳ мекунад охрана не ин суруд не гӯшко аслаш аз куҷо худаш аслаш аз куҷо худаш ин бача худаш аслаш аз водии зарафшон ҳамин фарахман мана мухлиса худаш аз водии зарафшон гӯш кун ҳамин бачае гапзан агар ҳамин зарафшони суруди урметана хонад ман бовар мекунам ҳамтуми ҳамин гап фарахман ошноҷон як бор биёед фарахман оз мебинем ассалому алайкум ин қаду қомадан қадбуд астия фарахмандаш худами салому алайкум фирӯз мастонович якогочи фирӯз мастонович гӯш кун ту аз зарафшони якта суруди зарафшони урметан хонда метонеми кани якта бенин қоил кунчи гӯш кун пат интро бадуро давоми ва разборандамо ту хондаи фарахман муамҷанда як ҳаёта фаҳмона миба қарсакҳои шумо сидош дор барават суруди зарафшони урметан
таронаи муштаракатон нестанд то ба имрӯз? Оянда ма насиб. мақсад шумо интизор ки Фараҳманд пешниҳод кунад ё Фараҳманд интизор ки шумо ягон ҷои пешниҳодаш нест. Ягон чизи идеяи хуб омад гуфтам мегирем я дигар. Додарам масалан бисёр ман пеш аз санъаткор будани Фараҳманд, пеш аз санъаткор будани худам бо Фараҳмандҷон бо аҳли оилашон раво доштем ва ягон пешниҳод ягон кас лозим нест. махсусан бояд ягон ғояи хуб, ягон идеяи хуб шавад агар чӣ бани? уман ҳамин дар саҳна ё дар сурудсароӣ ҳамин Фараҳманд аз Рустам Азимӣ ё Рустам Азимӣ аз Фараҳманд ягон фарқият дорад? Бале. Хеле фарқи дорад. Фараҳмандҷон равияи худаш нигоҳаш тамоман дигар аз вале як чиз байни мо чӣ гӯям пайвастагӣ дорад ки Фараҳманд низ бисёр мехоҳад ки чизи ба маъне, чизи баланд, бо маънои баланд сароида бошад ва ман низ дӯстдори онам ки ҳар як мисраи таронае ки мо эҷод мекунем аз устодон бошад, бузург бошад, ба мардум чизи бисёр асоси чизо ки чизи фачу пасу пешниҳод накунем, чизи баланд, маънии баландро пешниҳод кунем. Ҳамин чиз ман аз Фараҳманд бисёр мебинам ва хеле хурсандам мешавам. Солозарахш мегӯяд ки боғат самар надорад, аз дигарон чӣ дорӣ? Дастат ҳунар надорад, аз дигарон чӣ дорӣ? ҳарами таронаи мехонем барои баъзе инсон. боғат самар надорад, аз дигарон чӣ дорӣ? Дастат ҳунар надорад, аз дигарон чӣ дорӣ? Рӯзу шаби сиёҳат, чун қалби бургуноҳат, шамсу қамар надорад, аз дигарон чӣ нолӣ? таронаи бисёр зебои эксклюзиви финале. Дастаркони шумо хоҳиш мекунам. Хуҷанди Vostok. میگه بوی جوی مومیان آید همی، یاد یار مهربان آید همی، ریگ آموی و ترشی راهو زیر پایم پنیان آید همی، یاد دوستان و یاد یاران. شادی نیست اندر این جهان برتر از دیدار روی دوستان. تشکر زیاد تا دیدارهای آینده در پناه خداوند. نگاه کن. Sen mi burada? خاله خنده کنی. Ya خنده کنی کلیپ می؟ یه نه. اوکی. خاله جان. من نمی‌دونم یخنه کنم. اینو من. همه گرام میگن. ما حرکت کردیم که کوش به خرج دادیم که یک برنامه کنیم که تکرار نباشد، یک چیزی نو باشد. اکنون قضاوت از خود تماشاگران و از خود مخلصا باشد بهتر. باز بودن یگان فکرها یگان ایده‌هایی که مقصد Фараҳманд می‌خواست و اما نشد. نه. تا حال همون ایده هایی که تا این حال در دایره امکانیت
мо дар сар доштем, шукри худо рӯи кор овардем. сарфу харҷи ҳамин консертро агар ба пурраи гӯем ба арзиши як мошин баробар карда метавонем? Якум ин саволо натиҳед. Чува? ха ин сарфу харҷ мешад, чӣ мешад? Заҳмат мекашем, шабу рӯз меҳнат мекунем, расход мекунем, чӣ намекунем, барои мухлисон мекунем, барои ки ҳаёти мо ҳамино ҳастанд. Майлаш ҳамин расходи консерти, яъне харҷи консерти имрӯза аз консертҳои қаблӣ зиёд буд? Албатта. Чанд карат? Чандин карат. Чандин карат? Беҳтарин. Ман мушоҳида кардам ҳамин услуби сурудсароии Фараҳманд аз солҳои аввалаш анча дигаргун, бисёр дигаргун шуда. Ин ба он хотире ки шумораи тӯйҳо зиёд шавад ё ин ки дигар асос дорад? Медонед, санъати классикӣ ва сурудҳои классикӣ ва сурудҳои мардумӣ ин як санъате ҳаст ки тамоми санъаткор нахонад ҳам бояд донад. Фаҳмидед? Мо аз равияи пештараи худ мо ҳеҷ вақт рӯ нагардондем ва бас ҳам намекунем. Дар баробари ҳамон сурудҳо мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки сурудҳои халқию сурудҳои мардумию сурудҳои шух бояд бошад, барое ки ҳар суруд дар ҳар макону вақти худаша дорад. Чанд қадаре ки репертуари санъаткор васеъ бошад, ҳамин қадар санъаткор дилаш пур аст. ҳамин беҳтарин. Хоб, ин дуюмин барномаи консерти дар Хуҷанди Бостонӣ? Ҳамин хел? Чанд консерт дар пойтахт буд? Хоб, 18, 19, 20 се та дар пойтахт буд. 23 дар Хуҷанд буд. 23 ва 25? Бале. Аз ин пас ҳамин консертҳои Фараҳманд дар Хуҷанд ба ҳукми анъана медарояд ё ин ки не? Ин чиза мо ҳозир рӯи кор овардагем дар ваи маслиҳатҳо ҳаст ки ҳамин ҳарсола консерт мегӯянд ё ки ҳар сари чанд вақт як консерт дар нақша мо ҳаст ки ҳамин хел бошад. Ҳамин консерт ба пойтахт ҳам меравад ё не? Инро бо режиссёр ва маркази продюсерии Муҳаммад мо ҳамина мавзӯя кушодем, аммо ҳоло нуқта намондем. Дар раванди гӯем ки дар раванди маслиҳату дар раванди коркард аст. Албатта ки хулосаша баровардем, ҳатман ки шумо якумшта мефаҳмед. Худохоҳ саломат бошед Фараҳмандҷон, ба шумо муваффақият. Дӯстон, басти аввалин ба поён расид, ҳозир басти дуюм оғоз мешавад. Ба шумо парвози баланд, ба мо қади баланд, чунки пеш Фараҳманд мешинем маълум мешавад. Муваффақият. Мо меравем, консерт басти дуюмаш оғоз мешавад пас аз чанд лаҳзаи дигар. Бинандагони азизу арҷуманд, худатон баҳо медиҳед, худатон хулоса мебароред ки консерт то кадом андоза буд, яъне дар сатҳи олӣ буд ё на чандон. фикри шумо муҳим аст, поёни навор ҳатман нависед. Муваффақият, тансиятии хонаободиро мо ба ҳамаи шумо хоҳон ҳастем. Агар бемалол бошад ба YouTube канали мо обуна шавед. Тансият бошед.